ассалому алайкум тамошобинони канали Маъмур Азия, хуш омадем ба канали мо. Имрӯз мо қарор дорем дар ноҳияи Кушониён, собиқ ном Бохтар. Як бародармон ҳаминҷа гови ҷӯшо ҳам буғуз, пародаи галштин тоза, галштин фриз фурӯш будааст. Бо анаи ғуноҷин қатияй. ҳозир дар давоми видео ҳамира ҳар душаш шумо дар видео мекунем, маълумоташа метиҳаи бародар. Баъд ҳамаи маълумоташа дода, дандонаша нишон метиҳем, ҷӯшидан аҳлиш, раггаштанош, ҳамаша хулас маълумоташа метиҳем. нархошам гап мезанем бародаро. Видеоро нагзаронда то охир тамошо кунед. харидори аниқ маслиҳати хуб карда, харидори аниқ шуда баъдан алоқа мебаред. рақамҳо дар рӯи экран мешавад бародаро. марамат навша мо наворо сар мекунем. бисмиллаҳи раҳмони раҳим карда мо наворо сар кардем бародаро. ин ҳозир вақти ай оғул биромаданашда раггаштаноша якбора бинен. ҳозир ҷӯшиданашда дандонаша ба нишон метиҳем. раггаштаноша ҳозир бинен. Иговая баъди ғуноҷинчашам вай мекунем. Мана бародаро ира чӯчоша хушрӯ аҳамиятен. Ин пародаро аку бисёриҳо медонанд, пародаи шириам. дар ҳамин направлени ширӣ ҳамин парода якум сортайда дар якум ҷоя пародаи ҳам галштин фризо. Хоб ира маълумоташа битӣ ака. Якат 6 где 7 моҳ 6 моҳ буғиз якай маму. Где-то ё 3 зоя 6 дандон роз бу дандон шои мекем бай бух шон биган мақсад чандум зои шаю. Шириш ака ҳози дани мамен ами ба хрондан ба нигоҳ кардан хидм ака 15-18 литр сари бега ҷӯшидастам ша. 15-18 литр, 15-18 литр. Сари бега да ҷӯшидастем шака. Мақсад ё одами медонистаги горуштани фрез ё то ҳами қариби зоиданшона шир метан ака ё. Ака вақти ҷӯшида нав зоидагиш ака 25-30 литр меҷӯшидем бо гусалаш мемакид ака. Шид гап нест ака. Я ҷӯшиданоша бинем баъд шир меёрем. Як сатир бигирем ки за замин нареза. Вардана як чорчорша тамошо кунем бародаро. Ина ина гуфтеста ки то қариби ҷӯшиданаша ба гусала карданаша меҷӯшем мега ҳозира 15-18 литр шир ҳоз ҷӯшидаста. бо шумо шароити худтона нигоҳ мекунед. Мисол ҳар кас ҳар хел нигоҳ мекунад. Мумкин айда зиёдтар бития хонаи шумо рафта, мумкин камтар бития. Бо вобастаи ҳамин нигоҳубинтон, вобастаи тарбиятон ай бародаро. Якам аму якам чӯчиш. Мана бародаро аҳамияти чӯчи якам. чӯчи дин. чӯчи сеюмш. чӯчи чорумш якам. чорумша мана раф. Вале бе улум мана хел листа бародаро. Ина 100%. Мана шид ака қабул. ина растияни бо байни чорчоршам аҳамиятен кушоди хушрӯам. ҳозир маълумоти як ғуноҷини дигар вайшам метем, баъд нархошам гап мезанем. як душа як ҷоя карда бародаро. мақсад як тами гоҳи буғузаи ғуноҷинчаи нишондодаги мо ҳар душа чӣ мекунем? Як ҷоя карда бигирем зурайда. ин очабача нестану некем қатиш мемона як ҷоя карда мефурӯша бародаро. анаи ғуноҷин ишам галштин ая? Ям галштин тоза ака. ҳозир ишам мебурем, раггаштаноша якбора мебинед. ҳозир берун буроя ям почабаланди беҳад пародаш хушрӯ. мана бародаро ғуноҷин барои молкунӣ беҳтарин вариант. почабаландиша аҳамиятен. ишам пародаи галштин иншоалло ки сершири хуб мешавад. ғуноҷини якай мамур як сола шидагӣ ай. намондам ша бақа. ака гуфтам бо камтар як модам дига ба хватак шавад. баъд гуфтам хашмоним галштини тоза ай. ҳам зоти ҳамаи очаш як ҷоя будам, очаша фурӯхтем. гусалаш ака нияти гов. ки дабад ака мефурӯшум ша. шид гап нест. як сола ғуноҷини галштини фризи тоза. мана бародаро хушрӯ аҳамиятен. почабаландидам почаш баланд. миёндарозишам, паҳмишам ҳама тарафа 100%. ҳамин
пародаи гуфтагишта 100%. اون چوچوش هم شم زکه مامور گوسالی گوسالای من چوچوش و قفش شروع میتوایی ای بارش من آقا نگاه کنید چوچوی در روز داره انشالله که مولی شیر میشه شیر با سری خوردگی پشت پا میشه شید یا با من کم دندونش نشون دادن یاد برام بوده از این دندونش نشون میتیم بعد نرخوش گپ میزنیم برادر ویدیوی کوتاهک می گپای در کاریش گفتیم من دندون گوه که دندونای گو برادر شید قبول کرد شش دندون ای گوساله نه گوساله شاید نیست گوساله بعد برادر همین ویدیو را با کسانی که گوی هم خیلی صوتی گفته گشتن میشاو که بعضی شناسا پرسیده میگردن هوایادا حتما روی کدامونه شما نخرینم یا آدمی کوفته گشتگی بگیرد این ویدیو برسه خب اکا نرخوش گپ زنه اکا نرخوش همین دایجویی بگیرنشون هر دشه بهترین میشه و دایجویی اکا هر دشه 65000 میگم با معامله میکنیم با دستافکش هم میکنیم شید گپ نیست ان شاء الله که نرخوشون برای این پرودا با نئی گوسالش خطی نرخوشون 100% برادر 65 تا گفتین 65000 خب هم گوی جوشا بغوز قطعی غنوجین غنوجینش یک ساله بخش نمونده مونه یک ساله بود از غنوجینش уже буқа монда мешава уже мешава ки мафту боямони мӯйдга бо калонтар шава баъд мунша 65000 муомила дорад дастафка дора бародар бемалол занг зада муомила кардан мегирен хоҳишмандое ки омода ай пеш дидан мехоҳанд 100% акабо агар ҳамиҷа бошанд ғариби набошанд ай пеш бинанд бо нақстар мешавад ки маъмур ки бисёрш мебинанд мегӯяд дар телефон италия ай пеш италия гуфта ҳамира мешавад баландиша қадча метр рулеткага чен кунем барои одамои дурбудагира ҳози бародаро қадошам нишон метавем ҳамаши барои ҳамин харидорое мисол расчётотона бигиренда мисол қади гов қади ғуноҷин ҳар душам ози чен карда ба шумора нишон метавем ай почаи пешаш чен мекунем бародаро ай почаи пеш мана рулеткарам овардем ози қадша мебинем бародаро чаншидина яги чилайда кан яги 35 36 то 37 та чилам бигем майли чил бигем 1 сантиметр зиёд мешавад ай ахи боша каймаму ай хубш чил яги чил мебурам 100% яги чилида да где тахи бош ина ғнаҷин шама каймаму я бура қади гова диден аку ғнаҷин шам мебине я бура ғнаҷин шам бинем бо наз меша ғнаҷин шака яги 26 яги 26 тамом ака я бургайна мана барои исбот ина исбот 26 яги 26 эп нахира бо барои одамои раҳдуриро да савдо мекард я дур барои расчётотона гирифтан ина видеои тайёр бародаро хатшам чен кардем ҳамаша чӣ хеле ки ҳаст ҳамхел гап задем бародаро и гӯсалаш айхидиш нест вайшам гуфтем лекин якҷоя карда фурӯхтестай бародаро ҳар душам пародаи галиштем иншолло касе бигира молои хуб мешавад хоб бародаро ҳамада барори кор харидорои аниқ алоқа бурен рақамҳоро адресҳоро ҳам маша гуфтагием рақамҳо дар рӯи экран мешавад бо телефон ватсап ҳам дорем телефон ҳамин номером даҳам ватсап ҳам номерои дастима дора 24 ба 7 кор мекунам фақат харидорои аниқ илтимос